салом ба ҳамон бародаро подписчикои канал. хуш омадед ба канали мо. дар имрӯзи видео ман ба шумо чӣ тавр проверка кардани телефонро бо як программа нишон медиҳам. то охири видео тамошо кунед, ҳатман ба пуррагӣ мефаҳмонем. рафтем. агар дар канали мо нав дар онда бошед, ҳатман ба канал подписатсия карда обуна шавед ва ба видео лайк монед, то ин ки аз видеоҳои нави мо бохабар бошед. бисёре аз шумо вақте ки ягон телефони навро мехаред, чӣ хел проверка карданашро намефаҳмед. Ва як программе ҳаст ки номи программа мой Android. метавонед программаро скачат карда бо ҳамин программа ҳама ҷои телефонатонро проверка карда гиред. силки программаро дар описани ва дар комментарии видео мемонам, дароед скачат карда гиред. вақте ки программаро скачат кардед, метавонед ба дохили программа дар ин ҷо тамоми ҷойҳои телефонро проверка карданашро нишон додагӣ аст. аввал метавонед ба мой приложения. аз ин ҷо бародаро ҳамаи приложенияи телефони худро проверка карда метавонед ва бо роҳи осон инҳоро удалит карда метавонед. ва ин он қадар муҳим нест. дар дуюм бародаро памяти телефон аст ба памят пахш мекунед. аз ин ҷо памяти телефонро метавонед ба пуррагӣ проверка кунед ва агар флешка мондагӣ бошед, онро ҳам проверка карда метавонед. ва дар сеюм изображение экрана ҳаст. дар ин ҷо метавонед дар телефон дар дамгаҳош ва дар боло ё дар тагаш чӣ ҷойгир шудааст, ҳамонҳоро проверка карда метавонед. чӣ тавр ки диди истода дар ин ҷо дар телефони мо громкост ва включид телефон ҳаст, нишон дода истодааст. ва дар сеюм бародаро камера ҳаст. дар ин ҷо назадни камера ва фронт ҳаст. чӣ тавр ки дида истодед, камераи фронт яъне назадни қафоро мегиртагиш 5 мегапиксел ва камераи фронт 0,3 мегапиксел ҳаст ба пуррагӣ нишон додагӣ. ва давомаш бародаро. ва дар ин ҷо бародаро интернет аст. скорости интернет, яъне чӣ тавр ки дида истодед, интернети мо 3G кор карда истодааст, подключид интернет. ва баъди ин скорости интернет аст, дар болоин пахш карда метавонед дар ин ҷо чӣ тавр ки дида истодед, кадом программаҳои мо бо интернет кор карда истодааст фаҳмида метавонед. ва аз ин ҷо скорости интернетро мефаҳмед. ва давомаш бародаро размер экрана ҳаст. чӣ тавр ки дида истодед, дарозии телефони мо 800 бараш 480 пиксели аст. ва дар ин ҷо экран плотност. чӣ тавр ки дида истодед, високий 240 пикселов на дюйм. ва дар ин ҷо озу 961 мегабайт. ва дар ин ҷо версия Android 6.01. дар ин ҷо модели телефон Samsung SMG106H ва совет Telegram. дар ин ҷо ҳамаи маълумотҳо Wi-Fi, уведомления, пользователь, хулас бародаро ҳамаи чизҳо дар ин ҷо ҷойгир аст. видео бо ҳамин ба охир мерасад бародаро. видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайк монед, дар канал подписатсия карда обуна шавед.